4 2700 ахирша. Паҳмиш 4, баландиш чи? 2.5. Баландиш 2.5. Нархш чанд қай? 2700. 2700 ҷои шидиша. Ишам ҳамун нарх, ҳа? Иш барои иш ранг сиёҳ будааст. Ишам ҳамун нарх, баландиш 2.5, паҳмиш 4 метр. И оҳани средне качество хати гуфтеста инора. Айда арзоншам аст, қиматшам ҳаст. 2700 сомон будааст. Ней ду дари калон якта калиткаи майда дора. Ино барои релсовой нест, ино барои простой. Оз релсовойшам поин нишон метем. Суннодам ҳаст. Ней паҳмиш 3.5 метр и як дараша. Як дараш. 3.5 метр паҳмиш, баландиш 2.5 мешама. Баландиш 2.5. Нархиш чанд қайра? 2600 будааст иш. Так. Иҷадам будааст дарвозо. Иш ҳам нарха 2600. 2600. 3 метр 50 сантиметр, 3.5 короче. 2800. 4. 4 метр, чиш, паҳмиш, паҳмиш 4 метр. Нархиш 2800. 2800. Онай дарвозо. 4300. Оҳаниш ғафстар, иша качествоаш состар. Ишам 4 метр, 4 метр ба 2.5. Чанд буд? 4300. Телефон номерашам мегирем. Кадом бида дарвозаҳо дар кор боша, заказ қати любой хел метавонад. Релисовой ҳама чи ҳаст. Мана устухонаш. Мана сунда агар ёфта натонӣ пеши Амонатбанк. Амонатбанка? Амонатбанк исундай. Исунда бозори Колхозобод мана. Ҳамиҷа меоем мана устухона. 100% када метиҳанд. Мана таризои чӯби чанд ба чанд ина ино? 1.20 ба 1.30, нархш чанд? Нархш 720. Ина чизош мондагия мана худтон бинед. 100% ҳуй мешава, маҳкам мешава. 100%. Не ручкаошам часпондагия. Дастош пластикӣ. Ино лак кардагия, на? Лак задаги, тахташ қоқ, худшон лак кардагия. Инош чи? Ишам ҳамун нарх? Ишам ҳамин нарх, ҳа? 850 сомон. Ин материалиш дига? Материалиш масалан ки краскаш дига, баъд қати оинаш, ҳа? Қати шош. Ишам ҳамун размер, ҳа? 1.20 ба 1.30. 800 чанд? 850 сом. Иш чи? Мана баш 700 сом, дим сочаи 700 сом, ям 1.20 ба 1.30. Ишам 1.20 ба 1.30. 600 сом гуфтена? 700 сом. Бе оина? Оинаш. Оинаш қати 700 сом, оинаша часпонда метиҳанд. Так. Тошон қоқ гарант дорад. Тахтош қоқ. Пластик. Ишам ҳамун размер. Ям 1.20 ба 1.20 ба 1.30. Якта форточка дора. Якта ай барш, якта ай болои мешава. Нархш чанд пул айра? 570 сомон. Бояшам ҳамун нарх. Дарои мана металлопласт. Ино байни ҳуҷраган ё беруна? Внутренний каса, наружный каса. Дуруни хона мезанӣ, беруни хона мезанӣ. И чанд ба чанда? И 90 ба 2. Барш 90, баландиш 2. Баландиш 2, барш 90. Нархш? Нархш 900 сом. 900 сом. Иш чи? Иш 650 сомон, МДФ ҳақиқи. МДФ 650 сомон. И 1.90 я? Баландиш 1.90 ба 90. Иш чи? 510 сомон. 510 сом МДФ Ӯзбекистон ай. Баландиш 2 метра, барш 90. Ана фигура на. Ай болои мешава мана. Найтариам уй мешидааст. Мана. Заводской ҳам хел биромадага. И чанд ба чанда, нархш чанда ира? И 1.20 ва 1.50. 1.20 ба 1.50. 1800 сомонӣ. 1800 сомонӣ. Золотой дуб мана. Материали дуба бисёриҳо мешиносам мана. Моделшам бинед. Тарезои навбиромад 2021 мана. И чанд ба чанда, нархш чанд қайра? 1.20 ба 1.30. Қати ойнаш, қати ручкаош, чанд пулай? Ойна ручкаош ҳамаша каҷан 1000 сум бо хай муомила. 1000 сум бо муомила дора. Бо амира сирхшам аст. И зардаи лак бо ина ҳисништа сирхшам будааст. Мана. Сурх. Ранги сирхшам 1000 сум муомила дора. И дарои берун, а? И дарои берун ака. Дарои берун. Чанд ба чанда ин? И 2 ба 90 мешавад. Тараф оҳан. 2 ба 90. Ҳар тараф ҳам оҳани ғавс. Баъд се петли дорад, ду замок дорад. Дута замок, а? Мана дута замок, сета петли дора. Дута болода, якта поёнда. Нархш? Нархш 1100 сомон. 1100 сомон. Муомила дора ё ҷои ҷанг шай? Муомила дора. Муомила дора 1100 сомон. Ино дарои оҳанӣ. И варианти арзонтараш. Ишам 2 ба 90, а? 2 ба 90. Масад 1.90 ба 90 шам аст, 2 ба 90 шам аст. Ишам сета петли дора, якта замок, а? Дурунш МДФ аст. Дурунш МДФ мана. Тахтагӣ. Нархш? Нархш 590 сом. 590 сомон иш будааст. Ишам 570 сом аст. 570 сом. Ҳамина? 570, манаи оҳани 590. Дара дурун бериш оҳан аст. Ҳамун дара иш даруншам оҳания вай тахтагӣ буд. Ишам 2 ба 90, размериш 590, 590. Якта дар, якта ручкаву, дута петли дора. Мана дарои пластикӣ. Чанд ба чанда ино? Ё 70 ба 1.70 аст, 70 ба 1.80 аст. 70 ба 1.70, 70 ба 1.80 шам будааст. Заказ қатъиям мекунед, а? Заказ қатъиям мекунанд. Телефон номеро дар рӯи экран мешавад. 934 934 03 03 03 06 06. Ё номер гам аст. Гап зан ака. 937 937 84 84 03 03 14. 14. Ҳар ду задан Ба заказ тайёр шамад, заказ дам любой тахтагӣ, пластикӣ ҳамаша мекунанд. И даро чӣ? Дарои чӯбӣ. 360 сом. Чанд ба чанда ино? Стандарт размер 90 ба 2, 2 ба 90. 90 ба 2, 90 ба 1, 90. Ҳамун стандарт ҳамун аяқия. Мана раванти бу арзонтарш 280, 290 сом. Ин 290, 280. Ҳар хел вариант, любой вариант ҳаст мана. Инош чи? Инои баландаш? Ё Ӯзбекистон акаҷон 2 ба 90 ойнадора, дурунш ойнадора. 2 ба 90 ойнадор. Нархш? Нархш 580. 580 сомонӣ мана. Моҷоша бинед. О, наи аями магазин харен, доставкаш ҳаст, мошин доран худшон. 50% барои клиентҳо. Доставкашам ҳаст. Ҳам мехорам гап зан ака. Мехорам? О. Мехоҳад Чанда ка пасалошни? 21 килош чанда ира? 21 килош 25. 25. Чилакчи 16. И баъд дига аслани ҳама 13 сум, 12 сум. 13, 12 ҳамаш як хел нарха. Не петлио чи? 10 сум петлиои. Сунда мехоҳам ҳаст. Ино анкира, анкиро. Манаи вариантҳои дару терезаҳои пластикӣ, ҳа? Эколанша, сифат эколанша, Тоҷикистон якум сорта. Винтурка сай, роллер сай, дуруншум профил дора, бе профил тахта дора сай. Ҳар хел вариант. Ҳам профил, ҳам река. Манаи мошин қатӣ доставка мекунанд. Барои клиентҳо 50% будааст. Мақсад ки фақат сӯзишвориро мерезен, буда метиҳанд, короче. Инҷа сехи ҳамун акаҳо будааст. Заказҳоро тайёр мекунанд. Ман ҳозир полни нишон метем устохонара. На станокҳо. Ки чура қоқ мекунанд бароз. На тахтҳоро инҷа тахтҳои қоқ ана ино? Тахтҳои қоқ тайёр мекунанд. Боз зависит аз заказ. Чӣ хеле заказ кунед. Чӯбаи қоқ. Инҷа станокош. Метавонед ки любой хел заказ кунед, тайёр карда метиҳам. Ахел трезора сӯзонда чӣ мекунам, баъд хушрӯ мебурам барои краска. Не, сӯзондагӣ тайёруш. Иро лак мекунам, вообще девона мешавай. Мамтари гапо. Мана касе дар кор бошад, телефон номеро дар рӯи экран мешавад. Сехҳои пластикӣ ҳам будааст. Бози нишон медиҳем ҳамаша. Су камтар ториктар. Мана. Ча трезои пластикӣ любой размер тайёр карда метиҳанд. Хеле масад размер бошад. Стол кор кардистаис, на? Ин золотой матуруя намеякажем. Сабира золотой сабира кардесем. Ин санакоша барои сабир кардан. Хутон бинен ҳама чизиш 100% нест станоко. Бой хел размер, наи материало. Касида дар кор боша. Занг мезанед, дар тареза пластики чӯбӣ ҳамаи намудша тайёр карда метиҳанд. Не, шишош. Шишош ҳам ҳар хел сифатиш ҳаст, а? Хеле хеле манаи ино барои берун бо ҳамаш ҳаст. Зеркальный, прозрачный бо қафош наметофтагӣ вариантшам тёмный ҳамаш ҳаст. Харидоро бошад, занг мезананд, номеро дар рӯи экран, адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ҳами қариби бозор меоен, занг зада худтон меоен, гап мезананд, доставкашам ҳаст. Наи тахтҳо барои дару трезо, инора ози қоқ карда истиянд. Мана байно шӯи полни, инора полни қоқ карда, баъд дару треза месозанд ино. Мана материали пластик барои подоконник, барои дару треза. Барои лави треза да монан трезаро мехарӣ, подоконник фурӯша. Золотой 60, 40, 60, 50, 60. Чӣ хел размер боша бурида метиҳанд? Бо лави треза мемонад подоконник. Не, тахта уже қоқшага. Нав хеле пеш омадагӣ буд, қоқшагӣ нест, не? Қоқшагӣ. Дар инҷа боз барои оптумхароам будааст. Касе ки харида фурӯш карданӣ бошад, оптумам дару треза, оптум савдоам доштааст бародаро. Мана любой намуди дар ҳаст. Не, трезаи тайёр. Гарантия дорам 10 сола. Потолок барои пластик, барои потолок ҳамаси пластик. Ино метр ҳисоб мешавад квадрат? Ё як дона 6 метр якаҷон, 1.5 квадрат мебурад, 44 сомон. Якташ, а? Якташ ҳар хел гилом ҳаст, хеле гилем мақбул шам, ё метиҳам. 6 метр, паҳмиш сия? Паҳмиш 25. 25, 25. Квадрат. 1.5 квадрат якташ. Нархи чанд гуфтен? 44 сомон. 44 сомон якташ. Ҳисоб китоб мекунем. Ҳаст барои уголокушам ҳаст. Но тайёр, а? Қоқ када, краска када, мана ҳамаша тайёр кардаган. Гарилка қати сӯзонда. Мана, аҳис нишон медиҳем. Мана. Қавси дарахтон бинед, 50 ке тоза. Тахтаоша заказ хати меоранд ай магазин, тахтаои сороковка хати намекунанд. Форточкаи чӯби, форточкаи чӯби. Ҳами чанд ба чандай, чанд сумаи? 40 ба 40. И чанд сумаи? 140 сум. Краска кардагӣ, ойна задагӣ. Не, ручкашам, петлешам полный задагиан. Тайёра амқаш. Боз заказ қати любой размера мекунам.